ҳар шаво таги доми тар шав да ҳар киҷо ман ба ёдат мурдагием ту бошад да ҳар қичоқ ҳар качо годи хидмат кадад чиво бади расм явал ҷазир бади аруси чанд касо ба кайф кини ёд гузаронди та ёта ба ҷурам нишонам додак суратҳои голи ёта гуфтак радной сараште идихта ҳаму парите бад фаҳмидам ки ҷурам аҷураштара мепарида ҳати пасол гап задим ма ба нияти гирифтам ма бехабардам нотира дихтарита гирифтам майли ҷоно чанда пешмай наметонам гап зада бор мекардим да гапо биламаи ғам зада пеши дигариш мерафти телтапони хомӯш кардам ва интизори зангити сурата огӯш кардам фаҳмидим саре додам гуфта каме сайдихта баъди чанд кашу кадита байни пота духта кайфи умадаке гири базания пас мондара кор кини мерафтак шудата сипорида хонара ҳамсояи шута дохили хонат мекарди то шуда кор омадан нада шуд хиёнат мекарди табрик зани чанд кас кӯдак дошиди масоиби зан шидим таа шуд ҷудо шиди баъди чанд кашутам фаҳми саре додак да ҳаёт медонистам догана мерай ҳаром ба кайф кини ё ҷонуш гуфтам ҳаёт гуфтам лақаб гуфтам раҳи роста майли гуфтак дилма пир кад раҳи кажа постоста ишма бозӣ фаҳмид ё содам хиёл кард проста пеши чишмош парда кашид наистода гузашт поста бибир кад раҳи рахостак нонатури даромада қадди чанд кас алоқада пеши як ташна бромада ки амура ма будам сабаб доштай негуфтанаш пеши мада тоза буда дигаро мебурдаеш нонатури нияти ма қатъиу якҷо шидан буд нияти ӯ шу кадам бромадан чанд дидам буд ҳаваси ӯ хушбахти не пастелу кайфу диван буд бар